15 декабр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти меҳнатободи ноҳияи Кушонёни вилояти Хатлон корхонаи коркарди пахтаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ифтихори ватанро мавриди истифода қарор дода бо раванди фаъолияти хатти технологӣ дар он шинос шуданд. Корхонаи коркарду истеҳсоли пахта дар ноҳияи Кушонён аз зумраи иншооти ҷашнӣ ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатӣ маҳсуб ёфта, он дар доираи ҳадафҳои муҳими стратегӣ, таъмини амнияти озуқаворӣ ва саноатикунонии босуръати кишвар бо навтарин технологияи истеҳсоли кишварҳои пешрафтаи ҷаҳонӣ бунёд шудааст. корхона дар як мавсим иқтидор дорад ки 5000 тонна ашёи хомро бо ҷалби 30 нафар коргарону мутахассисони маҳаллӣ коркард намояд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид аз раванди фаъолияти хатти технологӣ иқдоми соҳибкори ватанӣ Анвар Ахмед Раҳмоновро ҷиҳати таъсиси чунин як иншооти калони саноатӣ ва ба роҳ мондани истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот муҳим арзёбӣ карда, масъулонро барои афзоиш додани ҳаҷми истеҳсоли ин намуди маҳсулот ва коркарди он то ҳадди ниҳоӣ вазифадор намуданд. Масоати умумии замини корхонаи ифтихори ватан дар ноҳияи Кушонён 1 гектарро ташкил дода, дар он мувофиқи лоиҳа бинои истеҳсолот бо муҷаҳҳазсозии дастгоҳу технологияи муосир, амбори нигоҳдорӣ бо ғунҷоиши 700 тонна пунбадонаи пахта, ҳуҷраҳои корию истироҳатӣ, ошхона ва дигар иншооти ёрирасон бунёд гардидааст. Корхона дар марҳилаи санҷиши 2153 тонна ашёи хомро коркард намуд ва дар натиҷа 816 тонна маҳсулоти тайёр, 1113 тонна пунбадона ва 29 тонна пати пахтаи ҷавобгӯи талаботи бозор истеҳсол гардид. дар ҳамин ҷо ба роҳбари давлат номгӯи гуногуни тухмиҳои аълосифати зироати ғалладонагӣ, картошка, пахта ва молу маҳсулоти кишоварзию саноатии ноҳияи Кушонён муаррифӣ гардид.